дуруд шунавандагони азиз, шарҳи ҷамъбастии хабарҳои ҳафтаро аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. оғози ин ҳафта хазинаи байналмилалии асъор эълон кард, ки дар робита ба пандемияи вируси корона бораи гарони қарзи 25 кишвар аз ҷумла Тоҷикистонро қисман мебахшад. Сандуқи байналмилалии асъор тахмин мезанад, ки ин ба Тоҷикистон имкон хоҳад дод, ки маблағҳои худро барои мубориза бо пандемия равона кунад. тавре дар як изҳороти дабири хазинаи байналмилалии асъор Кристалина Георгиева қайд шудааст, кишварҳои камдаромадро фавран аз пардохти қарзҳои худ дар назди ин созмон қисман озод мекунад ва барои баргардонидани ин қарзҳо маблағҳо аз хазинаи махсуси эътимод аз сандуқи байналмилалии асъор истифода мекунад. Бо ин маблағ ӯҳдадориҳои қарзи 25 кишвар дар 6 моҳи оянда коҳиш дода мешавад. Хазинаи байналмилалии асъор пешниҳод менамояд, ки ин ба давлатҳо имкон медиҳад, ки маблағҳои худро барои мубориза бо пандемия равона кунанд. қобили зикр аст, ки бақияи қарзи Тоҷикистон дар назди хазинаи байналмилалии асъор дар аввали соли равон 30 миллион долларро ташкил медод. ёдовар мешавем, ки қаблан бонки ҷаҳонӣ ба ҷумҳурӣ барои дастгирии иқтисодӣ ҷиҳати мубориза бо пандемияи вируси корона 11 миллион доллар ҷудо карда буд. ҳамин тариқ бонки ҷаҳонӣ тасмим гирифтааст, ки иқтисоди кишварҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ сустҳаракаткунандаро дастгирӣ кунад. қайд карда мешавад, ки ин қарор додани грантҳоро ба кишварҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ сустҳаракаткунанда ва овозсепазир дар бар мегирад. дар ҳоли ҳозир метавон барои тақвияти хидматрасонии қарзии грантӣ тақрибан 500 миллион доллар инчунин 285 миллион доллари дигар аз кишварҳои пуриқтидор ҳамчун захираҳо барои истифодаи кӯмакҳои фаврӣ равона кард. қайд доштааст дабири хазинаи байналмилалии асъор Кристалина Георгиева дар изҳороташ. дар ин ҳафта дар яке аз меҳмонхонаҳои хурд дар наздикии шаҳри санкт петербург, ки дар он муҳоҷирон хусусан зодагони осиёи миёна зиндагӣ мекунанд, ҳолати гирифтории сирояти коронавирус ошкор карда шудааст. хабар дода мешавад, ки дар умум дар меҳмонхонаи хурд зиёда аз 472 нафар муҳоҷирон зиндагӣ мекунанд, ки ташхисҳо дар бадани 14 нафари онҳо нишонаҳои аввали гирифторӣ ба коронавирусро муайян кардааст. дар ҳоли ҳозир муҳоҷирон дар дохили ин хобгоҳ дар карантин қарор доранд ва ба онҳо баромадан аз дохили бино манъ аст. назоратро дар ин самт мақомоти пулис бар ӯҳда гирифтааст. шумо ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман шунида истодаед. иттиҳоди аврупо барои расонидани кӯмаки молиявӣ ва техникӣ ҷиҳати пешгирии оқибатҳои паҳншавии коронавирус ба Тоҷикистон 78 миллион евро кӯмак хоҳад кард. дар ин бора аз плюс хабар дода буд. гуфта мешавад, ки 14 апрели соли равон мулоқоти вазири рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон Завқи Завқизода ва муовини вазири молия Юсуф Маҷидӣ бо роҳбари намояндагии иттиҳоди аврупо дар Тоҷикистон хонум Мерлин Ҷозефсон дар ин хусус баргузор гардидааст. дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо роҳҳои мустаҳкам намудани мубориза бо вируси корона дар Тоҷикистонро баррасӣ карда, сари масъалаи расонидани кӯмаки иттиҳоди аврупо ба Тоҷикистон суҳбат карданд. дар робита ба ин сафири иттиҳоди аврупо дар Тоҷикистон хонум Мерлин Ҷозефсон гуфтааст, ки иттиҳоди аврупо дар посух ба дархости ҷониби Тоҷикистон кӯмаки иловагии молиявӣ дар ҳаҷми 48 миллион евро дар шакли грант ва қарзи 30 миллион евро аз бонки сармоягузории аврупо барои иҷрои нақшаи зидди буҳронии ҳукуматро пешниҳод мекунад. ин маблағҳо ба соҳаҳои маориф, тандурустӣ, ҳифзи сарҳат, таҳкими муассисаҳои тиббӣ ва таълимӣ, обтаъминкунӣ ва хоҷагии манзиливу коммуналӣ, инчунин барои пешгирии оқибатҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ равона карда мешавад. ғайр аз ин 1.3 миллион евро барои муҷаҳҳаз намудани 25 марказҳои тиббӣ ҷиҳати мубориза бо тоҷвирус бо ашёву лавозимоти зарурии тиббӣ ва 780 000 еврои дигар барои ба шароити санитарӣ таъмин кардани муассисаҳои таълимӣ дар ҷумҳурӣ дар назар аст. дар вохӯри инчунин масъалаҳои дигари рушди ҳамкориҳои дуҷониба аз ҷумла дастгирии буҷет низ баррасӣ шуданд. хотиррасон мекунем, ки дар оғози ин ҳафта вобаста ба масъалаи ҳамкориҳо кӯмакҳои иттиҳоди аврупо ба Тоҷикистон мулоқоти сафири иттиҳоди аврупо хонум Мерлин Ҷозефсон бо вазири умури хориҷаи Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин низ дар душанбе баргузор гардида буд.
губернатори айолати нью-йорки амрико эндрю кумо рӯзи сешанбеи ин ҳафта гуфта буд ки вай омодааст ҳамагуна фармони президенти иёлоти муттаҳидаи амрико доналд трампро дар бораи дубора ба роҳ мондани фаъолияти иқтисодӣ дар давраи пандемияи вируси корона эътироз кунад, агар ин ба саломатии сокинони минтақаи зери раҳбарии ӯ таҳдид кунад. дар мусоҳиба бо телевизиони CNN эндрю кумо равшан возеҳ дода буд ки як баҳси конститутсионӣ байни давлат ва ҳукумати федералӣ метавонад мавзӯи мурофиаи судӣ бошад. ин бадтарин корест ки президент бо истифода аз усулҳои диктаторӣ анҷом медиҳад, гуфта буд губернатори айолати нью-йорки амрико эндрю кумо. доналд трамп рӯзи душанбе ин ҳафта дар суҳбат бо хабарнигорон дар коғи сафед гуфта буд ки айолатҳо бидуни тасдиқи президент ҳеҷ коре кардан наметавонанд. вай бо ишора ба конститутсияи иёлоти муттаҳидаи амрико таъкид дошт, вақте ки касе президенти иёлоти муттаҳидаи амрико ҳаст, қудрати ӯ мутлақ аст. ду сенатори конгресси амрико аз ҳизби ҷумҳурихоҳ бо изҳороти доналд трамп розӣ нестанд. сенатор лиз чейни дар твиттераш навиштааст ки ҳукумати федералӣ қудрати мутлақ надорад. сенатори дигар аз ҳизби ҷумҳурихоҳ марко рубио низ дар мулоқот бо хабарнигорон гуфтааст ки президенти амрико доналд трамп ӯро ба дурӯғгӯӣ муттаҳам кардааст. таъкид доштааст ки дар шароити ҳозира ки вазъият муташанниж ва хеле ҳассос аст, хубтараш доналд трамп таҳони худро аз гуфтани ҳар гуна суханҳои бемантиқ бубандад. таъкид доштааст сенатори амрико аз ҳизби ҷумҳурихоҳ марко рубио. палатаи поёнии парлумони тоҷикистон ин ҳафта рӯзи 15 апрел тағйиротро ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон қабул кард. дар суханронии худ дар назди вакилони мардумӣ муовини вазири корҳои дохилии тоҷикистон икром умарзода қайд дошта буд ки тағйирот огоҳӣ ё ҷаримаро дар бар мегирад агар шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ қоидаҳои вуруд ба минтақаи сарҳадиро вайрон кунанд, инчунин қоидаҳои истиқомат ё ба қайдгирӣ агар ин қонуншиканиҳо бори аввал содир карда шавад. қайд гардидааст ки ихроҷи хориҷиён ё шахсони бешаҳрвандӣ аз тоҷикистон тавассути тағйироти пешниҳодшуда танҳо дар сурате иҷоза дода мешавад ки агар онҳо такроран ҳуқуқвайронкуниҳои дар боло зикр гардидаро содир кунанд. таъкид гардидааст ки пешниҳоди ҳукумат дар бораи ворид намудани тағйирот ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии тоҷикистон ба рушди соҳаи сайёҳӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сармояи хориҷӣ нигаронида шудааст. шумо ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман шунида истодаед. дар ин ҳафта раиси шаҳри душанбе рустам эмомалӣ барои баргузории озмуни дӯстдорони китоб таҳти унвони фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз фонди захиравии маблағҳои шаҳрӣ 564 000 сомонӣ ҷудо кардааст. хабар дода буд дафтари матбуотии ҳукумати шаҳри душанбе. тибқи иттилоъ дар озмуне ки дар душанбе баргузор мегардад, хонандагон аз мактабҳо, литсейҳо, гимназияҳо ва дигар намояндагони насли ҷавони пойтахт ширкат карда метавонанд. ҳайати комиссия ва ҷоизаҳои озмун аллакай тасдиқ карда шудааст. бино ба иттилои дафтари матбуоти ҳукумати шаҳри душанбе, ин озмун ба иҷрои супоришҳои президент оид ба зиёд кардани ҳавасмандӣ ва хониш, мустаҳкам кардани қобилияти зеҳнӣ, ҷустуҷӯи чеҳраҳои нав ва рушди қобилияти эҷодӣ байни ҷавонону наврасон нигаронида шудааст. дар давоми ин ҳафта 15 апрел президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон тағйироти кадриро ба амал овард ки тибқи хабари дафтари матбуоти раиси ҷумҳур бо фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон раҳимӣ фарҳод, раҷабзода ҳусния ҳукматчоҳ, дӯстзода ҳасан тақдир, низом қосимпури ҷаҳонгир, умарализода мақсудалӣ умаралӣ ва ҷабборӣ бурҳониддин исҳоқ аъзои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум таъин гардиданд. ҳамчунин бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии
ҷумҳурии тоҷикистон абдурахмонзода абдулғафур азиз, муовини якуми вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон, саидвализода барно саиднабӣ, сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва шариф раҳимзода, директори институти иқтисодиёт ва демографияи академияи миллии илмҳои тоҷикистон таъин шуданд. Инчунин бо амрҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон оқилзода нурулло, мушовири калони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, риёзода нуралӣ раҳмоналӣ, муовини раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, исмоилзода ёқуб борон, директори муассисаи давлатии маҷмаи кохи ваҳдати дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳайдарзода анвар ҳайдар, машваратчии шуъбаи амнияти ҷамъиятии котиботи шӯрои амнияти ҷумҳурии тоҷикистон таъин гардиданд. идомаи ҷамъбасти хабарҳои ҳафта. бонки ҷаҳонӣ барои татбиқи лоиҳаи касаҳазор дар тоҷикистон маблағ ҷудо мекунад, гуфтааст вазири энергетика ва захираҳои обии ҷумҳурии тоҷикистон Усмоналӣ Усмонзода ин ҳафта дар ҷаласаи палатаи поёнии парлумони тоҷикистон. Дар ин хусус Спутник Тоҷикистон хабар дода буд. Барои татбиқи ин лоиҳа дар тоҷикистон $24 миллион ҷудо шудааст. Созишнома байни Фонди миллии сармоягузорӣ, ширкати барқи тоҷик ва Ассотсиатсияи байналмилалии рушд дар ҷараёни мулоқоту гуфтушунӣ ба тавсиб расидааст. ҳадафи асосии лоиҳа тавсияи дастрасии аҳолӣ ба хидматрасонии шабакавӣ гуфта мешавад. Барои таъмини ноҳияҳо ва нуқтаҳои аҳолинишин ки ба минтақаи хатҳои интиқоли барқ ва рушди инфраструктуриву иҷтимоии иқтисодӣ дохил мешаванд, маблағ ҷудо карда мешавад. аз ҷумла маблағҳо ба кӯтакистонҳо, мактабҳо, таъмири роҳҳо, инчунин сохтмони зеристгоҳ дар шаҳри Исфараи вилояти Соғд равона карда мешаванд. дар маҷмӯъ дар доираи лоиҳа корҳои ободонӣ дар 60 нуқтаи аҳолинишин аз ҷумла шаҳрҳои Турсунзода, Ҳисор ва Исфара гузаронида мешавад. ёдовар мешавем ки лоиҳаи касаҳазор интиқоли нерӯи барқро аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Қирғизистон ба ҷумҳуриҳои Афғонистону Покистон дар бар мегирад. шумораи зиёдтарин хориҷиён ки ба Тоҷикистон ташриф оварданд аз Ӯзбекистон, Русия, Қирғизистон ва Қазоқистон гуфта мешавад. дар 3 моҳаи аввали соли равон ба Тоҷикистон 296,000 сайёҳони хориҷӣ ташриф оварданд, хабар дода буд агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 81,300 нафар зиёд аст. ҳамин тавр воридшавии сайёҳон ба кишвар 37,8% ташкил додааст. шумораи зиёдтарини хориҷиён ки ба Тоҷикистон ташриф овардаанд аз Ӯзбекистон 197,000 нафар, Русия 43,200, Қирғизистон 37,100 ва Қазоқистон 4,700 нафар гуфта мешавад. дар байни кишварҳои хориҷаи дур ки миқдори аз ҳама зиёд аз Афғонистон 3000 нафар, Чин 1,200 нафар, Туркия 900 нафар, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 500 ва Эрон 400 нафар ба қайд гирифта шудааст. дар ҳамин ҳол шумораи шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар 3 моҳи соли равон тарки кишвар карданд 638,000 нафарро ташкил медиҳад ки ин нисбат ба соли гузашта 214,000 нафар зиёдтар аст. хабарҳои ҷамъбастии ҳафтаро шумо мустақиман аз радиои Муҷир шунида истодаед. ҷаласаи котиботи созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ аз моҳи апрел ба муҳлати номуайян мавқуф гузошта мешавад. сабаби мавқуфгузории ҷаласаро ба коронавирус рабт медиҳанд. дар ин бора ба хабарнигорон котиби матбуотии дастгоҳи шӯрои амнияти Русия Евгений Аношин хабар дода буд. ҷаласа ба таърихи дертар ба таъхир гузошта шуд. он дар давоми сол дар Москав дар доираи раисии Русия дар созишномаи созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ дар соли 2020 баргузор мешавад. илова кардааст Евгений Аношин, котиби матбуотии дастгоҳи шӯрои амнияти Русия.
намояндаи шӯрои амнияти русия инчунин қайд кардааст ки ҳамкориҳои кишварҳои созмон ҳатто бидуни ҷаласаҳои шахсӣ бо истифода аз шаклҳои алтернативӣ тариқи видеоконференсҳо гуфтушунидҳо идома доранд. Ёдовар мешавем ки айни замон ба созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъии ҷумҳуриҳои Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Русия ва Тоҷикистон шомил мебошанд. апрел шӯрои уламои Тоҷикистон бино ба сабаби хатари паҳншавии вируси корона дар масҷидҳои кишвар баргузории намозҳои муштарак аз ҷумла намози ҷумъа ва таровеҳро дар моҳи шарифи Рамазон муаққатан манъ кард. Таъкид мегардад ки ҳама чораҳои маҳдудкунанда ба хотири пешгирии паҳншавии коронавирус алоқаманд буда баҳри ҳифзи саломатии шаҳрвандон рӯи даст гирифта шудааст. Ҳамчун намуна шӯрои уламои Тоҷикистон таҷрибаи кишварҳои исломиро аз ҷумла Арабистони Саудӣ, Туркия, Эрон ва Покистонро ки адои намозро дар масҷидҳо ҳангоми пандемияи коронавирус манъ карданд иқтибос овардааст. ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон низ чораҳои мушаббиҳро андешидаанд. нашри хабарҳои ҷамъбастии ҳафтаро мустақиман мешунавед. дар охири ин ҳафта 17 апрел дар ҷаласаи якуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ раиси Маҷлиси Миллӣ палатаи болоии парлумони Тоҷикистон интихоб шуд. ҷаласаро узви кӯҳансолтарини палатаи болоӣ раиси Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Низом Қосим Ҳуснӣ оғоз бахшид. Масъалаи номзадии Рустами Эмомалӣ ба мансаби раисии Маҷлиси Миллиро директори муассисаи давлатии таълимии Мактаби президентӣ барои кӯдакони лаёқатманд дар шаҳри Кӯлоб Дилбар Одилзода пешбарӣ кардааст. хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон иттилоъ дода буд ки бо овоздиҳии пинҳонӣ аъзоёни Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Рустами Эмомалиро ҳамчун раиси палатаи болоии парлумони Тоҷикистон интихоб намуданд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов мутаносибан муовини якум ва муовини раиси палатаи болоии парлумони Тоҷикистон интихоб шуданд. раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ моҳи марти соли равон вакили Маҷлиси вакилони халқи пойтахт интихоб шуда буд. 27 март дар нахустин иҷлосияи якҷояи Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе номзадии ӯро вакилони шаҳрии якдилона барои узвият дар Маҷлиси Миллӣ пешбарӣ карданд. қаблан аз ин Маҳмад Саиду Байдуллоев собиқ шаҳрдори Душанбе аз соли 2000 раисии палатаи болоии парлумони Тоҷикистон Маҷлиси Миллиро бар уҳда дошт. Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 33 аъзо иборат аст ки 25 нафари онҳо дар ҷаласаҳои якҷояи вакилони халқи вилоятҳо, шаҳрҳо ва минтақаҳои кишвар бо овоздиҳӣ интихоб карда мешаванд ва 8 нафари боқимондаро президенти Тоҷикистон таъин мекунад. Президентҳои собиқи Тоҷикистон низ узви якумраи палатаи болоии парлумони ҷумҳурӣ шуда метавонанд агар онҳо аз ин ҳаққи худ даст накашанд. Маҷлиси Миллӣ аслан санадҳои қонунгузорӣ аз ҷониби палатаи поёнии парлумон қабулшударо тасдиқ мекунад. ҳамчунин номзадии прокурори генералӣ, судяҳои суди конститутсионӣ, суди олӣ ва суди олии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистонро низ тасдиқ менамояд. طبق معیارهای ماده 71 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان در صورت استعفا غیر قابل عمل دانستن یا درگذشت پرزیدنت وظیفه‌های او تا به کار شروع کردن پرزیدنت نو به ذمه رئیس مجلس ملی می‌گذارد. در این حالت انتخابات پرزیدنتی در طول 3 ماه باید برگزار کرده شود. шунавандагони азиз, шарҳи ҷамъбастии хабарҳои ҳафтаро мустақиман шунидед. барномаҳои дигари радиои Моҷир идома дорад. ба шумо истироҳати бо фароғатро таманно дорам.